Мана дӯстони азиз, мо барномаи қандта занро давом медиҳем. Рафтем. Чихе? Короназ бошо, дурустми? Короназ. Номат се? Дадоҷон. Дадоҷон, ин барномаи қандта зан аз Салом ТВ. Боз мо якта шарт боз мекунем, чӣ киде? Агар ту бурӣ, тӯҳфаи пулӣ мегирӣ. Ту розимӣ? Гап нест. Шарти қиин не. Якта лимон метиҳам. Лимон. Мобайни як дақиқа ту хӯрда адо мекунӣ бе. Не, қиин вайко. 5 сомон пул метиҳам. Не, даҳтон некам. Вай лимон ганда ин тавака, шакар неким ту. Вай лимони ман намехӯрӣ, не? Майда лимон. Нишон. Ҳозир нишон метиҳам, майлаш. Розимӣ ту охир? Майда бошад? Се тоза ки мехӯрӣ? Тоза ки мехӯрӣ. Хоҳӣ пӯчақаш ки мехӯрӣ? Не, мужик бой мехӯрӣ, ту хушрӯчка. Хушрӯчка тоза ки мехӯрӣ? Вай давлина намебурад. Ту бачаи ёш, давлина бурад, хона рафта якта кофе мехӯрӣ. А? Шуд нехе бошад, якта лимон хӯрӣ, агар давлина ҷоша мебиёд. Ҳамин лимона мобайни як дақиқа мехӯрӣ, ман туро 5 сомон пул метиҳам. Гап нест. Розимӣ? Ҳозир як минут ман секундамер сар метиҳам. Кани тайёрмӣ? Майлаш 5 сомон не, 10 сомон пул метиҳам. Не, гап пуланда не, ю. А. Э, калон не, вай пӯстчи гири майда мешавад. Розимӣ? Ҳозир роз шудам. Гапи мада якте. Шуд, давай. Ист. 1, 2, 3. Рафтем. А, ҳаракат, ҳаракат. Ягон бор хӯрдингми лимон? Ин мандарину походу. Мандарин не. Худо. Уже 15 секунд гузашт, ҳаракат. То мекушом ки худоша до. 20 секунд бурафт. Вай хӯрданаш осон аст. 30 секунд гузашт. Чӣ ба маза? 40 секунд шуд. Ҳаракат, ҳаракат. Кани, кани. Шуд. Мана дӯстони азиз, мобайни 46 секунд ино якта лимонро хӯрда адо карданд ва аз барномаи қандата зан 5 сомон гуфтам? 10 сомон пул бурд намуданд.